лекин бардоро телефони арзонак ина бардоро кадун шаҳри Москва ина Васил бардоро занг мезанед. Ина доставка бепулай. Нархошон 850 сум. Телефон пачка ина пачка салафан пече бардоро доставка мекунем. Дар дарини хонатон ба лезва гӯш мекунем ба куча ина. Redmi A1 Plus 850 сум доставка то дарини хонатон бепулай бардоро ғариб нигоҳ кунед нарх наҳои телефону бардоро бо хабар шед дар Тоҷикистон бениҳоят телефон арзон. Ина Redmi A 850 сум доставка бепул. Нешам 850 сум доставка бепул. Ина бардоро чито мефурай хели мақсад ягон ҷуда нест шаҳри Кургунтепа 25 шаҳр на вилояти Халтон доставка бепулай. Шумо бардоро телефони дар хонатон телефони бевотон биёрем болоштумта телефони пачкатон метавон. Телефони бевотон биёрем болоштумта телефони пачкатон метавон бардори на марҳамат тамошо кунед. Лобои хе телефоно ҳаст бардоро марҳамат на. Не Redmi S 800 сумай. Не Poco 1700 сумай. Не iPhone X 2000 сумай. Не iPhone 7 1000 не iPhone 7 750 сумай на бардоро тамошо кунед. Лобои хе телефона бардори TikTok YouTube да канал дуру. YouTube да телефон тиҷе барфои тоҷикӣ бидонед. Телефон тиҷе барфои тоҷикӣ бардоро марҳамат на.